салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон, навори имрӯз аст анами намуд материалои новинкаи ман дида навори бенигин доштам. Аҷоибот фасонак мрамор. Гукне материалаш резинкаи тоза ягон чи намешдаги анами блоскаш намера ягон чи намеша духтаро нигоҳ кунед. Дидед духтаро дастмада ягон чиш намондай. Чанд ранг дорад духтаро. Бесангша гуфтагим духтаро 130 сомонӣ, сангдораш духтаро 190 сомонӣ. Нархи донаша оптон гирем бо арзон мекунем. Ина духтарако диден аҷоибот фасон санго омадагиай. Бори новинка духтарако ба як ранги дигараш бо сирхи рӯшанам дорем. Хеле қапенша ҳам хе хушрӯй бовар кунӣ. Чанги садора намегзарона духтаро. Духтарако айни ду намудай. Ами не зарчакош ҳар хел меёд. Ман як навор духтарако айни доштам 1100 сомонӣ бад. Видео усола будамра медоне. Хулас имсол ва чорни принциш бигенда. Хулас и резинкашай, бори новинкашай. Духтарако ранги кабуд. Ишам аҷоибот фасон. Бесангиш духтарако 130 сомонӣ, сангдоро 190 сомонӣ дизайни нав. Ина духтаро бо як ранги дигари гуфти ва ё киртайбои чорни принц ҳам гире духтаро ҳамияй, ами резинкаш ҳам гире ҳамияй. Касе бина фикр мекунад материали 1000 сомонай. Ина духтаро бо як қолаби дигараш.